Дӯстони азиз, салому алайкум. Кор борам бо безеб, яъне ки видеои деҳқонӣ, монтажистм нест. Хова, бачаҳои тоҷик омадам пешам. Опел, Опел чӣ ном дора? Опел Астра G, моторш 1.6, пробегиш 168 ҳазор, состояниш фули фул, бародаро. Чи аст мошинча? Автомат, кожаный салон, обогрев сидений, охлаждение зад, вперёд, ҳама шароитош тен. Дӯстон, шахсоне ки мошинхар ҳасте, ба дили пур метавонед чӣ кор кунед? Ин мошина харидорӣ кунед, бародаро. Фақат бачаҳое ки мошин Опела мефаҳмед, бачаҳо, Опела, Опел Астра 1.6 автомат 2013, бачаҳои тоҷики худмон метавонед ба дилес пур бигире, бачаҳо, ба номтон кунед, суворӣ кунед. Просто ватан рафта истодем, мошина дар фурӯш мондагиам. Опел суворо ба пеш, бачаҳо, илтимос, видеоро паҳн кунед. Видеом бо деҳқонӣ шид, но это временно, иншалло. Салони пачка дора. Худо нигаҳдор. Тарбуз да биё, тарбуз да биё. Салом алайкум, акай бобоҷон, сози хуби, саломат, акай бобоҷон. Айред гинси хурдара ку, шав рӯз тарбузои хита мехӯрам, не ки сейр намекунам. Э, ранги асала айгиҷо меёри худат? Чанд сума ё чанд сум шид, арзон шид? Кило 60 сума, акаҷон, тарбуз, харбуз 60 сум. Биги, 10 тай дига бор ку, ман мебарам хона. Тамом, акаҷон, мошин та биги, биё ина. Бародар, меёрам мошина, биёр, биёр, биё. Чикор даем мо? Як китоб хӯрдем, хай, омадем. 500 сум, акая, шумо. Ма 10та гуфтум, ака. Овози мошина ҳайкина меёра, тамом. Биёрш, биёрш теза, бача. Бачаҳои садоводу Люблино, шерои, медонам, ки савдо нест. Вайлдберриз ҳамаро ҷиқидагия. Ба он хотир ман тарбуз гузаштам. Ҳеҷ гоҳ дар Вайлдберриз тарбуз фурӯхта намешавад. Ҳама тарбузфурӯш бигзаред. Аллоҳ нигаҳбони ҳама, барака дастпар.